салом дӯстон, месси қаҳрамони ҷаҳон шуд ва ин дигар ҳақиқати бебаҳс аст. Бисёриҳо ба баҳси ин ва Криштиану нуқта гузоштанд. Барои бархеи дигар ин мунозира то абад боқӣ хоҳад монд. Дар саҳифаи иҷтимоии Instagram як баҳси дигар идома дошт. Дар ниҳояти кор ки лайки бештар мегирад. То ҳамин дам дар ин батл дар бисёри вақтҳо маъз ҳамлагари португалӣ дастболо шуд. Барои мисол, охирин пости Роналдо дар Instagram ки ӯ ва Месси дар сари шоҳмот нишаста бозӣ мекарданд 42,2 миллион лайк гирифт. Акнун як пости дигар лайки аз ҳама бисёр гирифт. Ин ба кӣ тааллуқ дорад? Дар идомаи видеои нави мо маълумот гирифта метавонед. Агар хушатон омад, шумо ба ҳамин видео лайк монед ва албатта ба канал обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз дар даври яккашниҳои Кубоки Лигаи Англия Манчестер Сити бо Ливерпул во мехӯранд ва яке аз бозиҳои ҷолибро ба мухлисон пешниҳод хоҳанд кард. Кадом даста ба даври ниҳоӣ хоҳад гузашт? Шогирдони Гвардиола ё ин ки аз Клоп? Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари португалӣ моҳи ноябри соли ҷорӣ дар саҳифаҳои иҷтимоии худ махсусан Instagram ҳамон аксе ки бо Месси дар сари тахтаи шоҳмот буданд гузошта буд ки лайки аз ҳама бисёр гирифт. Месси ҳам ҳамин аксро пост кард, вале лайкҳои ӯ ба маротиб камтар буданд. Байни варзишгарон ҳамин акси Роналдо лайки аз ҳама бештар дошт. Акнун пости дигаре пайдо гардид ки аз Роналдо дида лайки бештар ба даст овард. Шумо ҳайрон нашавед ки мо дар бораи лайк гап зада истодаем. Дар замони муосир баҳс ва ҷанг барои лайк кори оддӣ шудааст. одамон барои лайк чумчи корҳо мекунанд, аммо Месси барои аз ҳама лайки бештар гирифтан байни варзишгарон сурати худро бо ҷоми ҷаҳон гузошт. Ба ҳангоми сабти ин навор лайкҳои ин пост аллакай ба 71 миллион наздик мешаванд. Шояд аз 71 миллион ҳам гузаранд. Месси ин постро бо чунин навиштаҷот гузошт: қаҳрамонҳои ҷаҳон, ба даст овардани ин ҷоиза орзуи бузургтарини ман буд. То ҳол бовар надорам ки ба ин мақсад расидам. Изҳори миннатдориамро ба оилаам, ба ҳамаи онҳое ки моро дастгирӣ карданд ва онҳое ки ба ман бовар доштанд баён мекунам. Хоҳ нохоҳ Криштиану ва Месси ба ҳамдигар қиёс хоҳанд шуд. Бе ягон шаку шуба бояд ба ҳарду раҳмат гӯем ки дар замони насли мо бозӣ мекунанду таи 15 сол ва бештар аз он моро хурсанд мекарданд. Онҳо ҳамеша саҳнаи бузурги футболро байни ҳам тақсим мекарданд. Бо гузашти айём ин ду нафар ба корномаашон нуқта мегузоранд. рӯзе дар як ҷо нишаста суҳбати дӯстона сари як пиёла чой дар лаби дарё анҷом медиҳанд. Як нафаре акси ногаҳониро мегирад ки хеле табиӣ хоҳад шуд ва он акс дар таърихи интернет байни ҳамаи соҳаҳо лайки аз ҳама зиёд хоҳад гирифт. Бо эҳтимоли зиёд Усмон Дембеле то тобистони соли 2023 бидуни шаку шуба дар сафи дастаи Барселона бозӣ хоҳад кард, вале дар равзанаи трансферии тобистона ӯ метавонад ба дастаи Челси гузарад. Айни ҳол аз клубҳои дигар дида Челси диққати бештари худро ба ин футболбоз равон месозад. Пули тавони Дембеле дар шартномааш қайд шудааст ва он 50 миллионро ташкил медиҳад. ва аммо дар равзанаи трансферии зимистона банди шартнома дар бораи пули тавон амал нахоҳад кард. Ин пункт танҳо аз моҳи июни соли 2023 ба кор хоҳад даромад. Лондониҳо маъз тобисторо интизор ҳастанд. Бо назардошти он ки вай то анҷоми муҳлати шартномаи Дембеле бо Барселона танҳо як соли дигар боқӣ мемонад, каталониҳо метавонанд ӯро ба фурӯш гузоранд. Гапи асосӣ сари формаи варзишии Дембеле меравад. Агар ин футболбоз то охири мавсими ҷорӣ дар сатҳи баланди худ бозӣ кунад, пас каталониҳо метавонанд моҳҳои март апрел бо ӯ қарордоди навро пешниҳод кунанд. ғайр аз Челси ҳамчунин дастаи ПСЖ бисёр ҳавасманд аст ки футболбози фаронсавиро ба сафи худ ҷалб намояд. худи Усмон дар мавриди ояндаи худ айни замон ҳеҷ чиз нагуфтааст, вале бо эҳтимоли зиёд ӯ ҳам ба дастаҳои дигар таваҷҷӯҳ дорад. тобистони соли ҷорӣ ӯ метавонист аз Барселона равад. қарордоди нав бо ӯ танҳо пас аз тамом шудани қарордоди кӯҳнааш имзо шуд, чунки худи ин футболбоз то охир дарк карда наметавонист ки дар Барселона истад ва ё ба сафи клубҳои дигар гузарад. дар рафти ҷоми ҷаҳон ҳам бозии Дембеле бад набуд. танҳо дар финали ҷоми ҷаҳон сифатан бозиаш заиф шуд ва Дешам маҷбур шуд ӯро дар қисми аввал аз бозӣ гирад. баъд аз он ки Мбаппе аз Реал рӯй гардонда бо дастаи ПСЖ шартномаи нав имзо кард, бисёриҳо алахусус мухлисони содиқи Реал Мадрид чунин мешумурданд ки дарҳои Реал барои ин футболбоз то абад баста шудаанд. гӯё ки қаҳр карданд. маълум мешавад ки қаҳр карданд, аммо он қадар зиёд не. як-ду рӯз гап назадам, ба худ омадам ва боз Мбапперо дар Реал дидан мехоҳанд. пеш аз ҳама гап сари президенти даста Флорентино Перес меравад. то одаме ки ӯ президенти Реал бошад, эҳтимоли овардани Мбаппе хеле бузург аст. Перес мехоҳад ки даста
рафтаи ӯ беҳтарин бозингари оламро дошта бошад. Мбаппе ки дирӯз 24 сола шуд, айни ҳол яке аз беҳтаринҳост ва шояд дар қатори ду нафар беҳтарин футболбоз қарор дошта бошад. Перес айбдор нест ки Мбаппе дар финали ҷоми ҷаҳон хетрик кунад. Чӣ гуна бояд аз чунин футболбоз даст кашид? Он нафароне ки мегуфтанд тамом Мбаппе пулро интихоб кард, ӯ дигар ба Реал Мадрид дар кор нест, акнун андешаи худро иваз мекунанд. ПСЖ метавонад Килианро бо нархи 350 миллион евро фурӯшад. Мухлисони Реал ҳар чӣ мегӯянд, аммо ҳамаи чиз аз худи Мбаппе вобаста ӯ худро чӣ гуна нишон медиҳад. Агар бозии ӯ афсонавӣ бошад, хосгорҳояш хеле зиёд хоҳанд шуд, аз ҷумла Реал Мадрид ҳам дар байни онҳост. Бо чунин бозии пурмаҳсул дарҳои ҳазорсола қулфро ҳам Мбаппе мекушояд. Дили Пересро ёфтан кори он қадар мушкил нест. Танҳо лозим аст ки намоён боши ӯ пачка гол занем. Мбаппе ба ҳардуи ин гапҳои дар боло мутобиқат мекунад. Ливерпул бештар дар маркази майдон ба бозингар ниёз дорад, аммо дар баробари ин скаутҳои даста дар ҷустуҷӯи як ҳамлагари ҷаҳон ҳам ҳастанд. Роҳбарати Ливерпул чунин нафарро дар симои Юсуф Мукоко мебинанд. Ин бозингари ҷаҳон соли гузашта ба дӯстдорони футбол худро шинос кард. Ҷаҳонтарин муаллифи гол дар таърихи Бундеслига, ҷаҳонтарин муаллифи гол дар Лигаи Чемпионҳо, ин сарлавҳое буданд ки диққатро ба футболбози мазкур хеле зиёд ҷалб мекарданд. Дар рафти ҷоми ҷаҳон боз як сарлавҳаи дигар ҳам пайдо шуд ки бозингари мазкурро шиностар кард. Мукоко ҷаҳонтарин футболбози Германия шуд ки дар ҷоми ҷаҳон буд. Ӯ дар майдонҳои мундиал дар 18 солу 3 рӯзагӣ ҳунарнамоӣ кард. Чунин бозингари ҷаҳони олмонӣ 20 сол дар ҷоми ҷаҳон набуд. Ливерпул аллакай бо атрофиёни Мукоко гуфтушуниҳоро оғоз кардааст, вале барои Ливерпул ҷиҳати ба даст овардани ин футболбоз мушкилиҳои зиёд дар пешанд. моҷарои асосӣ он аст ки Челси хеле пеш аз Ливерпул бо Мукоко ва наздиконаш дар тамос шудааст. Ин футболбозро ҳамчунин Манчестер Юнайтед ва Тоттенхем таги чашм карданд. Шартномаи ӯ бо Боруссия Дормунд тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Айни ҳол Боруссия ва Мукоко аз имзои шартномаи нав хеле дуранд. با همین تمام. باید دارم که جودکاری من با شما پیشنهاد میاد. لایک، کامنتار و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما میشه هر وقت محمد گیروف. خیر برادران، در پناه الله.